Ассалому алайкум, подписчикои азиз. Ман чанд вақт серкор будам. Идакҳои қурбони гузашта ба ҳамаатон муборак бошад. Як бори дигар аз самими дил ҳамаатонро табрик мекунам. Гарчанде ки дер табрикот карда бошамам, дер видео карда бошамам. Ба ҳамаатон рӯзи хуш. Ман инҷо ин саҳар Аҳмадҷонама детсад бурдам ва ё ҳар саҳар рӯзи баъди ҳаво гарм шудан машқ мекунанд. Баъд чӣ мекунанд? Баъд медарон группаҳошон, завтрак мекунанд, бозӣ мекунанд, бо мебурон кӯча, бо медарон, обед мекунанд. Хел қати боғчаи кӯдакона. Ин боғча чӣ мекунанд акнун? Аҳмадҷони ман бас мекунану боғчаи нав меранд. Ҷое ки хона харидем, наздикакаш боғча дорад. Ҳамин подъезд мебурои, боғча. Ҳамун саде ки наздики хона меранд. Инҷа дига бас мекунам, барои ҳамин камтаракак видео гирифтам. На память. Встаем и сюда по кругу, мы сейчас с вами будем игру играть. Дӯстони азиз, мо хонаи нав гирифтем. Хона аз доми нав ҳичи надошт. Як хай ҳамин чӣ дорад, плитка дорад, газовый плита. Баъд ғиштош намоён буд. Инҷа шпаклёвка уста овардем, шпаклёвка кард. Боз хай гирди дарои ваёя мардакам хушрӯ кардам. Баъд дараш аз ҳар бекора буд, дари нав заказ кардем. Дари калони хушрӯ. Кани? Дари навба нава. Номери чӣ? Ани хел буд дараш. Хонаи нав ки ҳичи надошт, ҳамаша масалан интихоб карда истодагем. Масалан, дар ин ҷо пол интихоб кардем. Манам хел цветҳои пола, цвети вайша интихоб кардем. Дуб. Оминабону духтарчем, писарчем айдакем доим хатем. Худо ба шукр, ҳар рӯз ман ҳамин магазин ду бор мебем, барои хонаи ремонт карда истодагем. Мебем, мебарем, бояд чӣ намерасад, бо мебем, мебарем. Ҳар рӯз омада рафта истодагем. Инҷо ҳар магазин омадам, ман ҳамин посудаҳоша тамошо мекунам. Моя слабость. Вале посуда гирифтагӣ нестаму, не ки фақат мебинам, кани чиҳо. Худо хоҳад, кухня овара ки часпондем, мегирем посудаҳоям. Тамоми чиз дорад. Ҳамин мағозае ки даромадем, Мегастрой номаш. Ино оҳани сердор мегӯем ку, амхайнако. Барои намаку шакару беҳтарин чизо дорад. Табуреткаҳо дорад, баъд кухниҳое дидем, кухниҳо масалан тайёр нишон додагӣ. Кадомеш маъқул бошад, заказ мекунед, мегиред. Аҷоиб кухняҳои хушрӯ, ҳамааш ҳар хел нархош нестагӣ, қиматош ҳаст, арзонош ҳаст. Баъд модульный ҳаст, заказ мекунед, ҳамон заказатон қати сохта метиҳад. Газ алоҳида мехаред, раковина алоҳида. Воли ҳама ҷое дида истодагем. Инам хе магазини калоне ки тамоми чиз дорад. Манам хе кухниҳоям мондагӣ, баъд ванна, душевая кабина, туалет, барои ҳамин квартира тамоми чиз, газ, плитка, раковина, ҳама чизаш алоҳида алоҳида нишон додагӣ. Даромада интихоб карда, чиз дар коретона харид карда, аробаҳои калонам дорад, гирифта меравед. Дар ин ҷо дароя выбор кардем. Аз ин даро неки нагирифтему, аз дигар ҷо рафта, аз дигар магазин гирифтем. Инҷа камтар қиматтар буд. Аз арзонтар ёфтем як ҷо. Ҳозир дар давоми видео нишон медиҳам. Дарҳоро аз мана инҷа гирифтем, дуюм этажаш магазини дар дошт, як там аз шаҳр берун, ҷои арзон рафтем. Кӯдакон бозӣ доранд, мо заказ кардем, ҳоли дарои оварда часпондагӣ нестанд. Дар видеоҳои оянда, худо хоҳад, дарое ки часпондам, бо нишон метиҳам. Папа, я Дар ин ҷо ҳама каса грунтовка кардем, барои обои тайёр кардем хоная. Хона чӣ ҳоли фақат ҳами деворош тайёр шуд, гирдои дараш хушрӯ шуд. Оҳиста оҳиста анакнун чӣ мекунем? Обои мебиёрем, мечаспонем. Потолокаша заказ кардем. Дар ин ҷо бачаҳо ма чӣ кардем, бурда қабул кардем, донишгоҳ документ супоридем, обоя харидем. Мана дар ин ҷо поло ҳама ҷое часпондем. Баъд якта ҳамсоямон гуфт, ки ҳамон чизои бисёр чиз харид мекунедон, всё равно холи наву Пенза ба арзонтар. Пенза дар шаҳри мо наздик 2 соата роҳ. Пенза рафтем, ки хай арзон будасту, некир бояд ки ИП дар кор, ИП мо самозанятость дорему, ИП надорем. Барои он қадар аз Пенза харид накардем. Моя родная омаде. Эй, стой. Шаҳри Пенза ҳаққонӣ ҳама чизаш нисбати шаҳри мо, шаҳри мо Саранск, арзонтар. Не ки бояд ки ИП дошта бошед, барои ИПдоро арзон аст. Не ки бе ИП ба ҳамин нархе ки дар шаҳри мо ҳамхел магазинҳои калон дорад шаҳри мояму, нархаш ҳамин хел будасту, баъзаҳо доштааст, ки масалан арзонтар мегирифтагӣ. Барои ҳамин фикр кардем, фикр кардему холодильник, стиральня аз Пенза нагирифтем, барое ки яке вайрон шуд, боз Пенза кашола накунем гуфта, ҳамаша худо хоҳад аз шаҳри худамон мегирем гуфта, боз ба шаҳри худамон баргаштем. Дар ин ҷо шаҳри худамо омадем, манамин кухня заказ кардем. Мағозаҳои шаҳри худамон хостем диванчаҳо гирем, ҳоле матрасаш алоҳида, худаш алоҳида будааст. Намедонам, бо фикр кардем, ки лучше чӣ мекунем, аз дигар ҷо мегирем. Ҳоле фикр дорем. Булбулҳои мо пухтааст. Булбулчини. Ягоды собирать, короче. Да? Какие? Какие ягоды? Что за ягода? Смотри. Не знаем. Не знаешь? Вишня. Ой, забыли как-то так-то. Мам, мам, дерево. Маята. Спасибо. Сейчас. Аҳмад, на. Мам, а ты накажи вот это. Мам, Что? мам, а ты мне скажешь? На. Мам, а ты мне дойдешь вот эту ягоду? Какую? Вот эту. Еще вот эту. Не, не спели же. Да это просто тень такой коричневый делает. Что, не видишь? М-м. Мам, да. Ты сам не сможешь, что ли? Нет. Давай я держу вот эту ветку. Ты это... Ты собирай. Хорошо? Ой. Все? Нет, еще не все, еще не все. Все или нет? Нет. Нет. Нет? Все, да? Да. А давайте на площадке поиграем тут. Угу. Жарко. Сегодня очень жарко. Кӯдако олболӯи пухтагӣ фикр карда хӯрданд, хурсанд ҳама. Хай, ба мазза буд турушак. Тамошобинони азиз, анакнун дар бораи кори ман гап мезанем. Ман старший директор Қосимова Исторамоҳ мебошам. Дар ҳамин номерҳои рӯи экран ватсап дорам, имо дорам. Албатта нависед, ҳамкорӣ мекунем. Чизҳои лозимаатонро ба куҷое хоҳед, Тоҷикистон, Россия, ба ҳамаи шаҳрҳо равон карда метавонам. Албатта нависед, ё ҳамкорӣ мекунем, бо ҳам кор мекунем, ё ки ягон чизҳои даркорӣ дар кор бошад, заказ кунед. Группа дорам, добавить мекунам, аз ҳамонҷа суратҳои видеоҳо мепартом, заказ мекунед, ман равон мекунам. Ин аз шумо вобастагӣ дорад. Шода мешавад помада. Манам хеле, духтаракҳои азиз, касе мехоҳад бо мо кор кунад, марҳамат, нависед дар номерҳои рӯи экран, ҳамкорӣ мекунем. Аксҳои беҳтарин шудагӣ, купон ҳозир аз 1 то 20 августа купон медиҳад. Апаҷоно, ҳозир ман анами пудрашимера допосли мекунам. Барои чи майра интихоб кардам? Барое ки ҳамин чиза ҳеч ка аҳамият наметиҳад. Мекунанд кремҳоро, пудраҳоро, дег шӯякор, дег сафед кунаккорро мекунанд. Ҳамин чиза ҳеч ка аҳамият наметиҳад. Барои ҳамин ҳозир ман допосли мекунам. Ина дасти мара диден, ҳозир ман мешавам, бо нишонтон метавонам. Ина бинен, чӣ қадр хушрӯя. Лес метиҳад, чӣ қадр хушрӯяра бинен. Чӣ хел фасонай. Мана подаркҳои ман, духтаро. Ин гули зебои Саидабону додам. Ин гулои саҳна баромадам додам. Гулои хушрӯй мебинедам. Ҳозир дар дуруни об мондам, кӯзаба. За талант успеха! Ура!